ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 3 марти соли 2023 ва дар имрӯза навормон 9 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ҳавлии фурӯшӣ дар Гипразем, хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 90 000 сомонӣ, духонага бо нархи 122 000 сомонӣ ва сехонага бо нархи 173 000 сомонӣ, духонага дар рӯ барои 7 ахтари шаҳри Душанбе, ҳавлӣ дар кӯчаи Каратагинский шаҳри Душанбе ва инчунин ду хонаи дигар аз шаҳри Исор. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. ва тамошобинони гиромӣ, ҳатман навормона то охира тамошо кунед. Дар охири навор ду хабари муҳимро барои шумо мегӯем. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мо дар Instagram саҳифаи худамонро дорем. ман ссилкаша дар комментарияи видео ва дар описанияи видео мемонам. ҳатман даромада обуна шавед, историяҳои моя тамошо кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино ҷойгир аст. 2 сотиқ замин дорад, 4 дархона, 2 баня, 1 кухни, 1 падвари 6 метра ва инчунин 1 мағозаам дорад. яъне баробари харидани ҳавлӣ шумо соҳиби мағозаам мешавед. ҳуҷҷатҳош 100% ҷойгир аст дар ноҳияи Сино. нархаш бошад 370 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. нархи хона боз арзон ҳам мешавад ва ҷойгир аст дар Гипразем ва Айни Гарадок, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 90 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар шаҳри Исор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабус. 3 сотиқ замин ва 3 дархона дорад. соҳибаш мегӯяд ки мактаб, об ва барқ дорад. нархаш бошад ҳамагӣ 90 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар пурсон шавед. ва боз хотиррасон мекунем ки ҳавлия як хонаш ба пуррагӣ краска кардагиай тайёрай, дигарош пад абой тайёр кардагӣ. ду та хонаи фурӯшӣ дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат дар ноҳияи Рӯдаки дохил мешавад. Моинкач, Нефтяник. ду та хона, якташ ду хонага 47 метри квадратӣ, 3 ошона, бино 7 ошонага мебошад. бо нархи ҳамагӣ 122 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дуюмаш дар ҳамин доми 7 этажа, дар дуюм ошонаш 3 хонага 65 метри квадратӣ бо нархи 173 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хонаҳо дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед. хотиррасон мекунем ки хона дар шоҳроҳи Душанбе ваҳдат ҷойгир аст. Моинкач, Нефтяник. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар рӯ ба рӯи 7 ахтар назди бозори Корвон. дар дуюм ошона ҷойгир аст. қатиш дохил мешавад решотка, шифонери танаи деволӣ, кухни гарнитур, ҳамаи ҳамин чизҳо дохил аст. нархи хона бошад 375 000 сомонӣ. хона духонага мебошад бо масоҳати 50 метри квадратӣ ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад ва дар дуюм ошона ҷойгир аст. ошонашам хуб аст. марҳамат. барои маълумоти бештар ба соҳиби хона пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бустон пешраро Новошчикаловск дар назди аэропорт яъне фурудгоҳда қарор дорад. ҳавлӣ иборат аз 8 сотиқ замин ва 9 дархона мебошад. 9 та хона дорад, 3 та кухни, 3 та ҳоҷатхонаву ҳаммом, таъмир миёна ва 8 сотиқ замин аст. ҳамагӣ 200 метр аз аэропорт то хона мебошад ва нархи ҳавлӣ 800 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. соҳибаш мегӯяд ки об дар дарони ҳавлӣ, кран ҳаст, барқ ҳаст, наздикии аэропорт ва масҷидда ҷойгир аст. марҳамат. боз хотиррасон мекунем ки ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад ва арзон ҳам низ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар кӯчаи Каратагинский ҷойгир аст. соҳибаш мегӯяд ки духтур, мактаб дар наздикиш,
6 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад, 6 времянкаи дига ҳаст, як падвали дигарам дорад, 9 ба 3 мебошад, об ва барқ ҳаст. Нархаш бошад 350 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавли фурӯшӣ дар назди роҳи Калон дар шаҳри Исор дар Шуроб ҷойгир аст. дӯстони азиз, 15 сотиқ замин ва як дар хона дорад. Нархаш $75,000, сари як сотиқ замин $5,000 мебарояд. дӯстони азиз, дар ҳақиқат замини ҳавли Калон аст. барои ҳамин метавонед ҳамаи заминро, ҳамаи ҳавлиро харидорӣ накунед, фақат мисол алоҳида 5 сотиқша ёки 10 сотиқша алоҳида харидорӣ карда метавонед. дӯстони азиз, ҳавли дар бениҳоят ҷои хуб ҷойгир аст, назди роҳи Калон, раҳи мошингард. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст. метавонед харидорӣ карда ҳам хона созен ва ҳам як мағозаам кунед, чунки дар назди роҳи Калон аст. ва ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. марҳамат дар омада тамошо кунед. дар он ҷо ҳамаашро ба пурраги хушу фаҳмода нишон додагем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор дар маҳаллаи Ганҷрес қарор дорад. 8 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. об ва барқ ҳаст. дарахтони мевадиҳандаам низ дорад. 6 то иморат дорад. хулоса як фундаменти меҳмонхона бардоштагиай, гирдаш маҳкам, ҳуҷҷатош 100%. нархаш 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад. срочна ҷарроҳӣ дорем, барои ҳамин мефурӯшем, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳавли срочна фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ назди мости Элок, повороти Ленинград, деҳаи Қосибон. тамоми ҳуҷҷатош ҳаст. 6 дар хона ва 6 сотиқ замин дорад. гирду забор қати маҳкам аст ва нархаш 380 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. ай мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе 3 километр то хонара мебошад ва чӣ хеле ки мемед бинои дуошонага. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 1000 нависен ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб медиҳем ва ба комментарияҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем ва бениҳоят хурсанд мешавем. ва тамошобинони гиромӣ, як хабар хотиррасонтон карданем ки дар канал насиб бошад дар муддати ҳамин 1-2 рӯзда бениҳоят хонаҳои навро пешниҳоди шумо мекунем. ба фикрам дар як рӯз мумкин 3 та ҳатто 4 та видеоам партоем. вариантҳои хуб ҳастанд, ҳатман дароен тамошо кунед. ҳамин гуфти гапҳо аз рӯи навбат ҳамаашон баромадан мегиранд. дар муддати 2 рӯз неву 3 рӯз хубтар гӯем, ҳамин дар муддати 3 рӯз ҳамаашон баромадан мегиранд. вариантҳои хуб ҳастанд. барои ҳамин ҳатман канала дуромада тез хабар гирифтан гирен ӯ наворҳои нава тамошо кунед ва албатта фикри худатонро дар комментария ҳамун наворҳо нависед. ва тамошобинони гиромӣ, якчанд қа пешкаши шумо як наворе кардаги будем. навори хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, фақат аз шаҳри Душанбе буд. рости гап комментариҳои хуб дидем дар ҳамон навор, просмотрҳои хуб гирифт. хулас результати хуб дод. ба ҳама маъқул шуд, ба бисёриҳо маъқул шуд. ва барои ҳамин аз шумо пурсиданӣ ҳастем ки агар хоҳиш дошта бошем ки мо боз як та дигар ҳамин хели навор бирорем ки дар он ҷо фақат хонаҳо аз шаҳри Душанбе мешавад, мисол 10 та хона, 12 та хона аз шаҳри Душанбе мешавад, ҳатман дар комментария нависен. мо комментариҳои шумо мехонем. агар хоҳишмандо бисёр бошанд, мо ҳатман кӯшиш мекунем ки дар муддати як ҳафта ҳамин наворро тайёр кунем ва пешкаши шумо гардонем. ва ба ҳамин гап хабарҳои муҳими ҳамирӯза навормон ба этмом расид. дӯстони азиз, овозон камтар гирифтагиай, барои ҳамин ҳайрон нашавен. умедворам иншоаллоҳ камтар пас мазам соз мешаваду овозам соз мешавад. барои ҳамин ҳайрон нашавен. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 муроҷиат кунед ва канали моро ба ёру рафиқотон тавсия диҳед, падалиса кунед. ҳатман обуна шавед ва лайкҳои худатонро фаромӯш накунед. ман ростига буқа бисёр дар бораи лайку подписатсияи чизо намегӯям, барои ки худам махқул нест ҳамин гапҳои зиёдӣ, лекин хай охири наворда як бор дар ёди шумо мерасонем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз аз ман ҳамин биное ки ширкати Сарманзил бардоштагиам, аз 13 мошинаш як чорхонагие ки бо масоҳати 147 метри квадрати мебошад қабул кардем. интизор бошед дӯстони азиз.
ягон як дуруст пас навори кураж дар канал мебарояд. Фрезош ҳам тарафи раи калона нигоҳ мекунанд, ҳам тарафи аэропорт.